муҳаммад Юсуф Мирҳалимов зиёда аз як моҳ мешавад ба маркази инкишофи зеҳнӣ Пифагор меояд. ӯ дар гурӯҳи тайёрии то мактабӣ таълим мегирад. Ба гуфти модараш Майсарахон Раҳмонова, пас аз омадан ба ин марказ тарзи суханронӣ ва рафтору кирдораш хеле тағйир ёфтааст. мегӯяд ки аз ҳама асосияш ба дарсхонӣ шавқи зиёд пайдо кард. пешравӣ ки акун миравазнаниш дигар хел шудагӣ, ҷаҳонбиниш дигар хел шудагӣ, саволҳои бисёр медодагӣ шудагӣ фарзандомо, инкишофаш тезтар шудагӣ, шеърҳои нағз азёд кадост, муддати гӯё ки кӯҳтоҳ ба азёд кадост. аҳам асосиш ин ки худаш ба маъқул, он чӣ ки дилаш ба ҷо шудагӣ ҷо. дар марказ гурӯҳи нави тайёрии то мактабӣ аз соли нав фаъолияташро оғоз кардааст. лозим ба ёдоварист ки машғулиятҳо дар синфхонаҳои тайёрии то мактабӣ бо забони русӣ ҷараён мегирад. фаъолияти маркази инкишофи зеҳнӣ Пифагор дар ду баст идома меёбад. давомноки дарсҳо 90 дақиқаро ташкил медиҳад. ба гурӯҳи нав кӯдакони синни то мактабӣ дар шумораи на зиёда аз 8 нафар дар як гурӯҳ қабул карда мешавад. дар ин ҷо онҳо баробари инкишофи нутқ, боз хондану навиштан ва забони англисиро низ меомӯзанд. бозиҳо барои инкишофи нутқ ва ба фикр рафтани кӯдакон мусоидат менамояд. ба гуфти омӯзгори ҷавон Дилафрӯз Муҳаммедова, усули омӯзиш ба кӯдакон ва донистани якчанд забон ҷаҳонбинии онҳоро васеъ гардонида фонди луғавиашонро бой мегардонад. маркази инкишофи зеҳнӣ мо барои кӯдакон имконият медиҳад ки ба муассисаҳои таълимиҳои бо забони русӣ ҳама тарафа тайёр бошанд ва онҳо дар ин ҷо бо забони русӣ ҳам хондан, ҳам навиштан ва инкишофи нутқи худро буро карда метавонанд. барои шавқовар шудани дарс мо разминка мегӯем бо забони русӣ. ҳама намудҳои разминкаҳоро мегузаронем бо ҳарфҳо. дар ин ҷо мо ҳарфҳоро, рақамҳоро омӯхта истода бо воситаи анаҳамин ки тез меёбад, ки зудтар, бо воситаи анаҳаминҳо бозиҳо мегузаронем. қабули кӯдакони синни то мактабӣ барои омӯзиши дарсҳо бо забони хориҷӣ ва арифметикӣ ҳамарӯза давом дорад. навгони дигар дар соли равон ин бо воситаи сомонаи марказ cw.pifagor.tg қабули кӯдаконро бароҳ мондааст. волидон метавонанд бо воситаи сомона номнавис намуда фарзандони хешро ба курсҳои маркази инкишофи зеҳнии Пифагор биёранд. маркази инкишофи зеҳнии Пифагор тӯли 3 сол мешавад ки дар шаҳри Хуҷанд фаъолият мебарад. дар марказ 3 гурӯҳи омӯзиши арифметикӣ, 1 гурӯҳи омӯзиши забонҳои англисӣ ва 1 гурӯҳ барои тайёрии кӯдакону наврасон ба мактаб фаъолият мебарад. 58 24 49 131. Правильно. суханони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ Эмомалӣ Раҳмонро ба назар ки дар паёми худ гуфта гузаштанд, ба назар гирифта мо имсол дар маркази инкишофи зеҳнии Пифагор аз соли 2020 сар карда омӯзиши забони англисӣ ва тайёрии кӯдакон ба мактабро ба роҳ мондем ки аз ин курсҳои мо волидон курсҳои моро бисёр хуш пазируфтанд ва аллакай натиҷаи хуби фарзандони худро дида истодаанд. мо боварӣ дорем ки он кӯдакон ва наврасоне ки дар маркази мо омӯзиш меёбанд дар оянда ба қуллаҳои баланд ноил гардида номбардори ватани азизамон Тоҷикистон мегарданд. кӯдакону наврасон дар марказ аз синни 5 то 15 сола қабул карда мешавад. ҳоло дар марказ зиёда аз 100 нафар дар ду баст фаъолият мебаранд. шогирдони маркази инкишофи зеҳнии Пифагор дар якчанд озмунҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ иштирок намуда сазовори ҷойҳои намоён гардиданд. роҳбарияти марказ иқдом дорад гурӯҳҳои омӯзиширо зиёд намуда саҳми хешро дар таълими насли ҷавон бештар гузошта бошад. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.